озмун стипендия аз имон барои донишҷӯён ҷамъбаҳс гардид. Ин озмун дар бинои асосии ташкилоти амонати қарзи хурди Имон International баргузор шуда 45 нафар соҳиби тӯҳфаҳои хотиравӣ ва 10 нафар ҳар як кас алоҳида соҳиби 1000 сомони стипендия аз имон гардиданд. озмун сани 1 сентябр оғоз гардида буд. донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбе ки дар охири семестр баҳои хуб ва аълоро ба даст оварданд, барои дарёфти стипендия ва мукофотҳои Имон International довталаб гаштанд. дар давраи аввали озмун 1200 нафар анкета пур намуданд ва аз онҳо 746 нафар ба озмун роҳ ёфтанд. Мы подразумевали, что данная акция будет состоять из 3 этапов. Первый этап, как вы уже знаете, он завершился. Мы планировали, что участниками этой акции будет не менее 1500 участников. Соответственно, акция уже имела определенный успех. Сегодня были подведены итоги. Основная цель наша была не большое финансирование участников, а предоставление некоторым самым наилучших достигшим результатов, оплачивать их учебу, оплачивать некоторым из них интернет, для того, чтобы у них была возможность входить в всемирную паутину и получать дополнительные знания и навыки, а также делать ценные подарки для того, чтобы у участников появилась значимость и уважение к системе образования, к учебе и знаниям, которые они получают. озмуни стипендия аз имон тариқи саҳифаи ташкилот дар сомонаи иҷтимоии фейсбук ба таври мустақим ҷамъбаст гардид. озмунро 5 нафар аъзои ҳакамон аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ки дар вазифаҳои гуногуне роҳбарӣ кунанда фаъолият доранд доварӣ намуданд. ман гумон мекунам ки он барои баландбардоштани маърифати донишҷӯён, дастгирии донишҷӯён мусоидат менамояд ва он нафароне ки ҳамагӣ 55 нафар дар ин аксия ғолиб баромаданд, онҳоро табрику муборакбод менамоям ва гумон менамоям ки дар давраи дуюм давра боз нафароне ки дар ҳамин озмун иштирок кардан мехоҳанд хеле зиёд мешавад. тӯҳфаҳои озмун 15 адад бастаи интернетӣ дар ҳаҷми 1000 мегабайт, 10 адад корти инфиродӣ, 10 адад гӯшмураки бесим, 10 адад фитнес трекер ва 10 мукофот пулӣ ба намуди стипендия ба маблағи 1000 сомонӣ аз имон бурд карда шуд. нафари охирон худи ҳозир соҳиби тӯҳфаи асосӣ яъне стипендия дар ҳаҷми 1000 сомонӣ аз ташкилоти Имон International мешаванд. тугмачаи асосиро ман пахш намудам ва барномаи худкори мо ғолибро муайян кард. ID рақам 00161 Амонов Амиршо, донишҷӯи донишгоҳи давлатии тиббии вилояти Хатлон. Амиршо, ғолибият муборак бошад. мо шуморо табрик мекунем. шумо соҳиби стипендия дар ҳаҷми 1000 сомонӣ аз ташкилоти Имон International гардидед. мо ҳатман ба шумо зан мезанем. марҳилаи дуюми озмун санаи 15 январи соли 2021 оғоз мешавад. донишҷӯёне ки баҳои аъло ва хубро дар марҳилаи ҷамъбастии имтиҳонот ба даст меоранд, метавонанд дар озмуни стипендия аз имон ширкат намуда соҳиби тӯҳфаҳои хотиравӣ гарданд. гузориши Саид Мухторои Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.